ассалому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама кас аз сиҳат сарбаланд хонобод тинҷ ҳастед. Бародарони азиз, хуш омадед ба канали Бухтар Сити. Бародарони азиз, ди сарғанажинаки ноз зоидаи буғоз баъдиш мо навор мекунем. Бародарони азиз, яктаи лайка бизанед, подписатсия кунед, то ки наворҳои хубу ҷолиби сохта шавад. Бародарони азиз, тамошо кунед, ҳарчанд ғанажинои оригинала. иншоалло ки касе мол кунад, молои хуб мешавад, раҳмата мега. Хушу тамошо кунед, камтар дар бораи молҳо навор мекунем, бародарон маълумот метиҳем. Иншоалло мегзарем ба масъалаи нархи навошо. Молҳо қарор доранд дар шаҳри Бохтар, собиқ ном Қурғонтепа. Бародарони азиз, молҳо дар якҷоягирам фурӯхта мешаванд, тоқа-тоқанам фурӯхта мешаванд. ҳарчанд ғанажинакҳои хубам, беҳад халтасиниҳои хубам доранд. чоч-пари хубам доранд, чочҳои ғавси хушрӯ. мешаванд молаки ғавси беҳад молаки ғавси фасонай. иншоалло касе мол кунад, раҳмат мега. Бародарони азиз, рақамҳои телефон 917 38 98 78 дар рақамҳо ватсаби мо ҳаст. занг бизанед, харидорӣ кунед. касое ки ба шаҳри Бохтар қарибанд, биёянд дар пеши дар хона айпеши бибинанд молоро. иншоалло камтар рига маълумот метиҳем. мегзарем ба масъалаи нархи навошон. хай биё айми якм дароси навораи рақам якш бигем. масъалаи алиш ҳозир нишон бидем. бародарони азиз, ҳозир моламо ай қафош меқапем, нишон метиҳем. ина бародарони азиз, халтасиняро тамошо кунед. чочҳои ғавс хуб дорад. аз тарафи қафош ҳозир ман нишон додаистам. бародарони азиз, нами чочҳошан аз тарафи қафо ай пешняк як пота биҷарна. беҳад синаҳаки хуб дорад. ҳамин ёшиш чочпари хуб дорад. бародарони азизони мо ина биҷармара чочҳои хуб дорад. иншоалло ки масъалаи аҳлиш ай пеша мегзарем, мебинем. чорта чочи хушрӯ, синаш беҳад синаи сафеди хушрӯай. иншоалло ки як бор тамошо кунед, беҳад аҳлакай. мегзарем ба дигари мол. ишам бародарони азиз, тамошо кунед, халта синаи хуб дорад. иншоалло синаак шакархӯрӣ кардааст. беҳад молаки аҳла. ишам бародарони азиз, ишам тамошо кунед. як бори дига бибинед, хушрӯ молоро ҳарчанд навор мекунед. чуҷан бародарони азиз, тамошо кунед, ҳар диша тамошо кунед. стойкаҳои хубам доранд. бародарони азиз, моли ғавсе ҳамиш моли ғавсе дорад. беҳад халтасинаки хубам дорад. ина тамошо кунед бародарони азиз. иншоалло ки касе мол кунад, раҳматам мега. айбар фақат мо бародарони азиз аз як тараф навор намекунем ки чиша ҳама круки мола мегардем, мебинед, бибинед, баъд харидорӣ кунед. бародарони азиз, фикр ақидотонро дар зер комментария бинависед. бозам такрор шава, рақами телефон 917 38 98 78 дар рақамҳо ватсаби мо ҳаст. моло қарор доранд дар шаҳри Бохтар. бародарони азиз, занг бизанед, харидорӣ кунед. моло бародарони азиз 6 моҳа биғизанд. 6 моҳа мумкин зоитаранд ё ягон рӯз камтар. уша худои бизин мегӯям, моро бародарони азиз мехарем. молоро гуфтем гузаштем ки моло 6 моҳа биғизанд. бародарони азиз, иншоалло ки чочпари хубам доранд, халтасинои хубам доранд, стойкаҳои хубам доранд. занг бизанед, харидорӣ кунед. бародарони азиз, нархи моло 12,500 сомон. ҳамин рақами номри якш анами ки мо дар навор местем, камтар шумо бибинед. ана ҳамин моле ки ҳозир истодагиай 12,500 сомон муомила дорад. доставка ба тамоми шаҳру ноҳияи вилояти Хатлон. ройгон аз ҳисоби канали мо. бародарони азиз, рақами номри 2 бародарони азиз 12,000 сомон муомила дорад. нархо нархи дастрасанд, муомила хуб доранд, доставка доранд. бародарони азиз, ҳарчанд ғанажинакҳо ёшанд, дандони калон партофтагӣ нестанд, барвақтар биқайр рафтагианд, ки иншоалло ки беҳтарин онд ки бисёр бо як бор гап нишон метиҳем, бисёр чочпари хубам доранд. бародарони азиз, масъалаи чочпаршона хушрӯ тамошо кунед. иншоалло ки халтасинои хубам доранд. ишам як бори дига бибинед. иншоалло ки синакҳои хуб доранд, молои хубам мешаванд. дар охир бародарони азиз, дар ҳаққи бародарони ғариби мусофир дом ки худоам ҳамаи ғарибон мусофирро барори кор сарбаландӣ хонободӣ насиби рӯзӣ бигарад, ризқи ҳалолу фаровон насибшон гардонад. омадани дидори падару модарашона, фарзандонашона худованд насиб гардонад. то наврҳои оянда. худоҳофиз.